Уфе, и бачаи ма гуфт 20 минута мерасам. И бача ки ма куҷо шид? Ай раҳои Россияра тай мезанам, чмаком чори Россияе ки и сухтани бача и қадил тахалбуд мекардае. Ай ма мешинам, раҳои Россияра нигаҳ мекунам, бачаи ма биёя ки интизори бачамам. Е, уфе, сарам сафед чиде. Уфе, раҳа ки бачама нигаҳ дорам. И бачаи мистери ма куҷо шида ка? Раи бачама нигаҳ дорам. Семи 20 минут пас гуфт бача меоя. Яй 20 минут гузашт, раҳои Россияра тай зестам, бачаи ма тез бираса. Бача ки ман гуфт ним соат пас меом. Инами раҳо, инами кӯчара нигаҳ дорам ки чимакам чори бачае ки бачаи ма тез бираса. И бачаи ма наёмада. Уфе, филхбод чидам барои я бачаи. Ай, бачаи ма ин наомаде. Ма 6 соат паданалат райтра нигаҳ дорам, ина мераса, ина мераса, нарасид бачам. Ина куҷо шиди, дар падарат наалат? Ай, дар қошои пири қили ата мембараме. Занак бигӣ, занак та бигӣ, паданалат, гап назда ба сарма. Ай, атаҷоне, дар қошои ту ман мембарам. Ай, хатара дӯст медорам, 3 сол дидани рӯи тура ҳавас кам ки як бор бибинамад. Ту чӣ ба ман хеле мегӯй? Е, паданалат, хаб ка, занак дар даҳан бигӣ, паданалат. И қарай рай дур дер кардӣ, наёмадӣ. Ман чанд сари сола раҳи тура нигаҳ кардам. Ту ба хиёлат овозаи ту ба мара намеоя. Уҷа гуфтам бевабозӣ мекунад, ҷаллабозӣ мекунад, атай ту иҷа безана, дар падарат наалат. Атаҷони ҷононаи ма, ма ави 3 сол ки истодам, ма бе минус бе плюс наёмадам, фақат плюс, мақсад пеш рафтагиам. Урусиро ба дараҷаи олӣ об кардагиам, урусиро медонам. Ина бо дар наи сумкачам яда чизи зурт овардам. Ина агар урусӣ бифурад, любой чи гап мезанам қати. Мози саволет метам, я урусира ку чиша медунӣ? И қасари сол рафтӣ, наёмадӣ. Ман саволет метам, ба 3 соли истодагӣ саволет метам ки ами дар ами қасоли истодагӣ инаи чанд қа урусира ёд гирифтӣ? Майла, чанд саволи мети бити, атаҷон, чанд саволи мети бити. Бози ман саволет метам: мехчаи 500 ба урусӣ чӣ мешава? Атаҷон, ами мехчаи 500 намедонӣ ки чӣ мешава ба урусӣ? Намедонам? Намедонам. Бача, иқа осона е. Мехчаи 500 ба урусӣ мешава гулмех. Э, русиё.